сериали турки нам вабой асрай дар зиндагӣ ина мебинан сериали туркиро тамошо кесан духтарои озина мебинан меган нигоҳ ки дикас қатия ишқ ғалаба мекунад ҳамара у отаю мафиё ҳама ишу дора айшуш мебура и зан дора зан шава и чизо нереальния и чизи халидес чанқа любов надошта боши мегириш зиндагӣ дигар чизай. И хелек мия ламборгини ки ҳама корошон со во кай кор мекунад и чиз вабои асри нами ҳозира дар тоҷикистон барои ки ҳам духтаро ҳаму чиза мебинанд сар духтарои ҳозира ба як хотир шукаистанд ки бисёриштар ма дар ҳеҷ вақт дар бораи ҳама гап намезанем мо баъзе дидагии ҳолатҳомона мехонем ки духтара ҷидо меша туй мекунанд ба хотире ки фата салон селфи инстаграм нами чизоро бибинанд дар ҳаёт баъд рӯз пас ҷидо мешава мега ки оча ба обрӯ шукадам ай хонат биромадам дар чи кор зиндагии хама кор наги ҳози намисол ҳама медонад чи проблема биёд дар кори шахсияти як каса ғайбат кунем просто ман гапша мекунем ки сафпадини мегалта ки аввал занак метарсид ки яки шум қаржана талоқ кард занако талоқ требоват мекунанд ман ҷидо мешам мега. салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. Шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. танҳо бо тариқи ватсап ба ин бародар суҳбат кунед. ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед, албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор.